با عرض سلام به شما بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی وقت را از تلویزیون دوشنبه منظورتان می‌گردانیم. در استودیو با خبرها ولی جان شریفزاده. در آغاز متوجه باشید به سرخط برنامه. натиҷагирӣ аз фаъолияти яксолаи сохтору муассисаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, пурсишу посух бо хабарнигорон зимни нишасти матбуотӣ, ташкили тадбирҳои маърифатӣ дар қисмҳои низомӣ, айёдати сарбозон аз ҷониби масъулини ноҳияи Исмоили Сомонӣ, сайёҳати хонандагон дар қисмҳои низомӣ, ҳадаф баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон, забони модарӣ сарчашмаи худшиносӣ ва маънавиёти миллӣ, ташкили ҳамоиш дар кумитаи забон ва истилоҳот. дар робита ба оқибатҳои фоҷиабори фаромадани тарма дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба унвони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко, президенти ҷумҳурии Исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев, президенти Туркманистон Сердар Бердимуҳамедов, пешвои миллии халқи туркман, раиси халқ маслиҳатии Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳамедов ва дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай Чжанмин номаҳои изҳори тасаллӣ ворид гардиданд. дар толори баргузории нишастҳои матбуотии қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии шаҳри Душанбе нишасти матбуотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе доир гардид. Зимни нишаст муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Табарзода Ҷамшед иттилоъ дод ки давоми соли 2022 бо мақсади беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ дар пойтахт бо ташаббус ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бунёду аз навсозии 10 адад меҳмонхонаҳои замонавӣ дар ҳудуди ноҳияҳои пойтахт роҳандозӣ гардида, айни ҳол 3 адади он мавриди истифода қарор дода шуд ва дар боқимондаи шоҳҳо корҳои сохтмонии бомаром идома доранд. ҳамзамон дар ин доира соли 2022 ба шаҳри Душанбе беш аз 192 000 меҳмонони хориҷӣ ташриф оварданд. зимни нишасти матбуотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе гуфта шуд ки дар доираи сиёсати бунёдкоронаю созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва талаботи қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ инчунин дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқи амалкунанда шаҳрдории фаъолиятро роҳандозӣ намуда баҳри таъмини рушди иқтисодию иҷтимоӣ дигаргунсозиҳо дар соҳаҳои инфраструктури хизматрасонӣ, дастгирии соҳибкории хурду миёна, бахусус соҳибкории сесолӣ ва дар ин замина таъсис додани ҷойҳои нави корӣ, инчунин дарёфти манбаъҳои иловагии андозу пардохтҳо дар соли сипарӣ гашта як қатор чорабинҳои мушаххасро ба роҳ монд. зимни ҳисоб бод муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Табарзода Ҷамшед қайд намуд ки мувофиқи маълумоти пешакии оморӣ маҷмӯи маҳсулоти минтақавӣ дар ин давра ба 22,5 миллиард сомонӣ баробар гардида, суръати афзоиши воқеи он нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 108,1% ва саҳми он дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 19,5%-ро ташкил дод. Маврид ба зикр аст ки дар ин давра яке аз иншоотҳои муҳими ҷашни майдони истиқлол ба маблағи умумии зиёда аз 1,2 миллиард сомонӣ бунёд гардида дар арафаи ҷашни 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар доираи ин ҷашни бузурги миллӣ соли равон 708 адад чорабинӣ аз ҷумла бунёди 14 муассисаи таҳсилоти умумӣ ва томактабӣ, 8 муассисаи тандурустӣ, 17 коргоҳу корхонаи саноатӣ, 16,3 километрро, 11 бинои маъмурӣ, 23 иншооти баландошона бо 28 маркази хизматрасонӣ, 8 иншооти варзишӣ, рангобори 146 бино, 60 нуқтаи партовпартоӣ ва як қатор корҳои дигар бо таъсиси беш аз 2000 ҷойи нави корӣ амалӣ карда шуд. дар давраи ҳисоботӣ дар шаҳри Душанбе 161 муассисаи таҳсилоти томактабӣ аз ин теъдод, 96 муассисаи таҳсилоти томактабӣ буҷетӣ, 53 муассисаи томактабӣ хусусӣ ва 12 муассисаи томактабӣ назди корхонаву ташкилотҳо бо фарогирии 31471 нафар тарбиятгирандагон ва 1825 нафар мураббияҳо фаъолият намуда истоданд. Супориши префектурии худи раиси шаҳри Душанбе аст оиди заминҳое ки роҳҳое ки аз ҳисоби ноҳияи вилоятӣ ба шаҳри Душанбе ворид гарданд, дар ин самт шаҳрдорӣ корбарӣ карда истодааст, ҳам бо сармоягузорони хориҷ ва ҳам бо сармоягузорони дохилӣ мо ҳамкорӣ карда истодаем. барои ба талаботҳои шаҳрдорӣ мутобиқ гардондан андар вақт лозим аст. дар ин ҷо раисҳои ноҳия низ нақша чорабиниҳои худро тасдиқ карданд, мо дар ин самт корбарӣ карда истодаем.
айни замон дар тобиати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе 24 муассисаи фарҳангиву фароғатӣ бо дар назардошти 12 адад шӯъбаҳои китобхонаи ба номи Абулқосим Лоҳутӣ фаъолият менамоянд. Ҳамзамон таъкид шуд, ки дар ин давра чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳраҳои ҳудуди пойтахт ва ноҳияҳои тобеи марказ байни наврасон, ҷавонон, калонсолон, бонувон ва шахсони имконияташон маҳдуди минтақаҳои Осиё баргузор гардид. дар ҷарони нишаст роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба пурсишу суолҳои намояндагони васоити ахбори умма оид ба паҳлӯҳои алоҳидаи фаъолияти шаҳрдорӣ ва нишондодҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии шаҳри Душанбе дар соли 2022 ва нақшаҳои шаҳрдорӣ барои давраи минбаъда посух гуфтанд. дар доираи таҷлили рӯзи артиши миллӣ дар шаҳри Душанбе таҳти унвони барои миллату давлатам содиқона хизмат мекунам фестивали дӯстии афсарону сарбозон ва ҷавонони синни давлатии пойтахт оғоз ёфт. Фестивал бахшида ба таҷлили 30-солагии рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор карда мешавад. гузориши ҳамкоронамон дар ин бора омода шудааст. фестивали дӯстии афсарону сарбозон ва ҷавонони синни даъватӣ дар асоси нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи таҷлили ҷашни 30-солагии рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардидааст, бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз ҷониби раёсати корбоҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ташкил гардид. ҳадафи фестивалро масъулин дар самараноку мақсаднок истифода намудани инфраструктури соҳаи варзиши пойтахт, ҷалби афсарону сарбозон ва ҷавонони синни даватию тодаватӣ ба варзиш ва таҳкими тарзи ҳаёти солим, баланд бардоштани рӯҳияи афсарону сарбозон дар роҳи содиқона хизмат кардан ба ватан, ҷалби ҷавонони синни даватию тодаватӣ ба ватандӯстию хештаншиносӣ, шиносоӣ пайдо намудан аз шароити хизмати афсарону сарбозон ва ҷалби ихтиёрии онҳо ба хизмати ҳарбӣ маънӣ дод карданд. шукргузор аз он ҳастам, ки ба ман муяссар гашт ба чунин даргоҳи мардонавӣ ва як муассисаи мардонавор, ки ҳар як ҷавонмарди ин кишвар бояд аз он гузарад, таҳсил дорам. ва имрӯз таҳти чорабинии дӯстии афсарону сарбозон баргузор гардид. дар доираи ин чунин гуфтанӣ ҳастам, ки ҳар як ҷавонмард бояд тавонад ва бо сари баланд аз чунин даргаҳи илму маърифат ва хизмати модар ватан аз сар гузаронад. фестивал бо ба намоиш гузоштани тамоми дастовардҳои ҳарбию низомии ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳ ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе адои фаъолият менамоянд, дар саҳни донишкадаи ҳарбии Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор карда шуд, ки дар он намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, намояндагони Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи корбоҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати корбоҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, сарраёсати маорифи шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳ, афсарону сарбозон ва ҷавонони синни даъватию тодаватӣ ҳузур доштанд. фестивал аз қисматҳои гуногун иборат буда, қисмати аввали онро маросими ифтитоҳӣ, қисматҳои дигари онро мусобиқаҳои варзишӣ дар намудҳои варзиши футболи хурд, волейбол, шоҳмот, куштини миллӣ ва варзиши сабук дар ду марҳила, марҳилаи интихобии якум дар заминаи қисмҳои ҳарбию низомӣ ва марҳилаи интихобии дуюм дар сатҳи шаҳр. инчунин даври чоруми фестивалро маросими ҷамъбастӣ ва ҷоизасупории дастаҳои ғолиб бо ташкили барномаи рангини фарҳангӣ ташкил медиҳад. ғолибони мусобиқаҳои варзишӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо диплом, медал, ҷом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида мешаванд. бо масъали ошноӣ аз ҳаёти сарбозону афсарон ва будубоши онҳо дар қисмҳои низомии пойтахт, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоилӣ Сомонӣ ба айёдати сарбозону афсарони қисмҳои ҳарбии ҳудуди ноҳия ташриф оварда, бо онҳо аз наздик суҳбат намуданд. дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва тадбирҳои беҳдоштии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоилӣ Сомонӣ ва як гурӯҳ
مادران و عیادت سربازان و افسران و کورسانتان دانشکده عالی سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان تشریف آوردند. در رفت عیادت رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسماعیل سامانی با سربازان و افسران و کورسانتان ملاقات نموده تاکید داشتند که امروز وقت آن است که ما فرزندان این ملت تمدن آفر باید بر حفظ مرز و بوم تاجیکستان عزیزمان حمایه ننگ و ناموس دامان پاک مادر و خواهر خود وظیفه وجدانی و فرض شهروندی خود را در نزد دولت و ملت انجام دهیم. در این زمینه از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسماعیل سامانی شهر دوشنبه به سربازان و افسران و کورسانتان موادهای غذایی تقدیم کرده شد. واقعا خدمت به وطن قرض هر شهروند بوده. دلیری و جسوری و جوانمردی هر نفری با ننگ و ناموس را طلب میکند. خدمت در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان باعث افتخار و سربلندی است. مورد به ذکر است که ادای خدمت ما در وطن قرض ایمانی و وجدانی هر یک جوانمرد بوده. با استفاده از امکانات مساعد فراهم آورده شده این مسئولیت را باید اجرا کرد. قوه‌های مسلح مملکت زاده دوران استقلال بوده. همساله با اندیشیدن تدبیرهای سری وقتی شرط و شرایط در قسم‌های نظامی به طلبات دور و زمان مطابق کرده می شود. ما خوشبخت از آن هستیم که امروز همه مادران ناحیه اسماعیل سامانی به عیادت فرزندان خود آمده ایم و امروز ما دیده ایستاده ایم که چطور فرزندان ما خدمت مادر وطن ادا کرده ایستادند و خواهان آن را داریم که بگذار فرزندان ما بعد از خدمت مادر وطن با سری بلند به خانه برگردند. در این برابر مستحکم سازی زمینه مالی تکنیکی جزو تام‌های ارتش ملی زیر توجه و نظارت دائمی حکومت جمهوری تاجیکستان قرار داشته دستاوردهای تا به امروز عملی گشته نتیجه چنین غمخوری‌ها میباشد. ضمن صحبت گفته شد که امروزها حکومت جمهوری تاجیکستان در دایره سیاست پیشگرفته خویش شرایط بود و باش در صف قوه‌های مسلح کشور را در سطح بلند برآورده است که سربازان و افسران با حس بلند وطن دوستی پای حفظ آرامی ثبات و امنیت کشور ادای خدمت نموده ایستادند. در جریان بازدید به سربازان و افسران و کورسانتان دانشکده عالی سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسماعیل سامانی برنامه فرهنگی و فراغتی و کنسرتی پیشنهاد گردید. طبق نقشه چهاربینی‌های کمیته اجرایی حزب خلقی دموکرات تاجیکستان در ناحیه فردوسی در دایره اجرای برنامه دولتی تربیت وطن‌دوستی و تحکیم هویت ملی جوانان تاجیکستان بخشیده به 30مین سالگرد تأسیس‌یابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان مسئولین ملاقات نوبتی خویش را با استادان و دانشجویان دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان دایر نمودند. همکاران مقیام‌الدین حامد و مراد دولتخوجا از جریان برگزاری واخوری مذکور گزارش آماده کردند. در واخوری مذکور که در دایره اجرای برنامه دولتی تربیت وطن‌دوستی و تحکیم هویت ملی جوانان تاجیکستان بخشیده به 30مین سالگرد تأسیس‌یابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان دایر گردید، مسئولین دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان، رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه فردوسی شهر دوشنبه، سابقه‌داران قشون‌های سرحدی و استادان این بارگاه علم و معرفت اشتراک و سخنرانی نمودند. ضمن جمع‌آمدی مذکور مسئولین دانشگاه برآمد نموده از تاریخ تأسیس‌یابی و فعالیت پرشرف و مقدس قوه‌های مسلح کشور یادآور شدند. ضمناً از تلاش‌ها و زحمت‌های بی‌سابقه سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان جهت تشکیل و به سطح ضروری برآوردن جزء تام‌های آن ابراز اندیشه نمودند. رهبریت کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه فردوسی ضمن برآمد خود ذکر کردند که قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان امروز قادرند منفعت‌های دولتی صاحب استقلالمان را سربلندانه حمایت نمایند. سال از سال بهتر شدن تامینات قسم‌های نظامی شکلان و مضموناً تغییر یافتن کارهای تربیوی و سیاسی، منتظم گذراندن مشق‌های حربی باعث افزودن مهارت کسبی و جنگی سربازان می‌گردد. در ادامه سابقه‌داران قشون‌های سرحدی برآمد نموده درباره تاریخ، زمینه، شرایط‌ها و مرحله‌های اساسی انکشاف و تکامل قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان اینچنین دایر به هیئت ملکه سطح آماده باشی و دورنمای انکشاف آن معروضه کردند. در دایره تجلیل 30 سالگی تأسیس‌یابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان در ناحیه‌های پایتخت تدبیرهای گوناگون معرفتی به نقشه گرفته شده است. در ناحیه فردوسی به این مناسبت سیاحت خوانندگان به قسم‌های نظامی تشکیل گردید. با مقصد تامین اجرای قرار رئیس شهر دوشنبه درباره تجلیل 30 سالگی تأسیس‌یابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه در ناحیه‌های شهر تدبیرهای معرفتی و چهاربینی‌های حربی وطن‌دوستانه تشکیل می‌گردد.
ضمن بازدید مسئولین ساختارهای مربوطه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه فردوسی افزودند که حالا در قسم واحدهای نظامی مملکت شرایط سازگار فراهم بوده جوانان دلیرانه و جسورانه برای حمایت مرزبوم کشور در پی اجرای خدمت کمر همت بستند. مورد ذکر است که یک بند نقشه چوره‌بینی مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه فردوسی به مناسبت 30 سالگی تأسیس یابی قوه‌های مسلح این تشکیل سیاحت خوانندگان صنف‌های بالایی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی شهر دوشنبه و جوانان سنی دعوتی به قسم‌های حربی است. خوانندگان در این تدبیر با شرایط خدمت سربازان شناس شده با آنها صحبت و ملاقات نمودند. مورد به ذکر است که انجام چنین تدبیر برای بلند برداشتن حس خودشناسی و خودآگاهی و تحکیم وطن دوستی جوانان زمینه فراهم می‌نماید. ساختار و مقامات مربوطه شهری و ناحیوی منتظم چنین چوره‌بینی‌ها را تشکیل می‌نمایند. در روند سیاحت خوانندگان این چنین میان سربازان قسم نظامی و جوانان سنی دعوتی سبقت‌های گوناگون ورزشی سازمان داده شد که حاضرین فعالانه در جریان آن شرکت نمودند. جای تاکید است که وظیفه هر یک شهروند وطن دوست افزون نمودن دستاوردهای استقلالیت و تحکیم رکن‌های دولت‌داری است که یکی از این رکن‌ها قوه‌های مسلح تاجیکستان میباشد که همه سال 23 فوریه سالگرد تأسیس یابی آن با شکوه و شامت خاصه و با تشکیل ده‌ها چوره‌بینی‌های حربی وطن دوستانه استقبال گرفته می‌شود. در مؤسسه دولتی اصولخانه ملی تاجیکستان نمایش مصوراها بخشیده به جشن 30 سالگی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان تحت عنوان حفظ وطن و انعکاس آن در اثرهای رسامان افتتاح گردید. همزمان در دایره چوره‌بینی مذکور محفل فرهنگی و واخوری با افسران و سربازان کشور برگزار گردید. گزارش همکاران ما در این خصوص. با تشبث اصولخانه ملی تاجیکستان و طبق نقشه چوره‌بینی‌های مشترک کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه با اصولخانه در دایره فستیوال آزمون وطن دوستی همایش تحت عنوان حفظ مرزبوم وطن قرض فرزندی هر یکی ماست بخشیده به 30 سالگی روز تأسیس یابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان با اشتراک رهبریت کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه نمایندگان گواردی ملی جمهوری تاجیکستان کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گراژدانی و سربازان و افسران قسم‌های حربی حدود پایتخت دور گردید. مقصد از برگزاری چوره‌بینی مذکور این تربیت جوانان در روحیه وطن دوستی، آگاهی از ارزش‌های فرهنگ ملی، تاریخ نیاگون، بیدار نمودن حس خودشناسی جوانان میباشد. ضمن برآمدی رهبریت اصولخانه ملی تاجیکستان و کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه ابراز گردید که با شرافت کوشش و زحمت‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح مملکت محترم امامعلی رحمان ارتش ملی تاجیکستان در حال رشد و نمو قرار داشته مرحله به مرحله استوار و نیرومندتر می‌گردد. خدمت در صف ارتش ملی و حفظ مرزبوم وطن وظیفه مقدس شهروندی جمهوری تاجیکستان میباشد. امروز افسران و سربازان قوه‌های مسلح کشور با درک بلند مسئولیت کسبی وظیفه‌های خود را صادقانه به جای آورده برای پیشگیری هر عمل و کرداری که امنیت و حیات آسایشته ساکنان کشور را زیر خطر میگذارد آماده میباشند. مصوره‌های رسامان احساس وطن دوستی، حفظ مرزبوم وطن و جانساری‌های رودمردان نسبت کشور خود تجسم نمودند که ضمن بازدید افسران با آنها شناس شدند. در نمایش زیاده از 27 عدد اثرهای بهترین رسامان تاجیکستان از قبیل آفریده‌های رحیم و اولین‌ها عبدالرشید دلسوزی و دیگران به معرض تماشا گذاشته شدند. در آخر برنامه فرهنگی انسامبل شرف وزارت مدافع خاطر اشتراکچیان را بالیده نمود. در آستانه تجلیل از روز تأسیس یابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان مؤسسه دولتی مکتب بچگانه صنعت به نام محیدین امینزاده شهر دوشنبه این نوبت با تشکیل یک چوره‌بینی فرهنگی فراغتی در لیسه حربی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان به نام گنرال مایور مستیبک توش محمدов خاطر تعلیم گیرندگان این مؤسسه را شاد نمودند. گزارش در این باره آماده گردیده است. قبل از оғози чорабинӣ хонандагони ин мактаби бачагона гӯшаи намоишгоҳи бадеиро ба маърази тамошо гузоштанд. расмҳои тасвирнамудаи таълимгирандагони мактаби рассомӣ инъикосгари зебоиҳои ватан ва фаъолияти ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар буд. иҷрои суруду мусиқӣ ва рақсҳои ҷолибу мавзуни хонандагони ин мактаби мусиқӣ идомабахши барномаи фарҳангӣ гардид.
дар идома таълимгирандагон бо хондани сурудҳои ватандӯстӣ ва навозиши асбобҳои мусиқӣ табии широкдорони ин чорабиниро болида гардониданд. бояд қайд намуд ки литсеи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон яке аз муассисаҳои таълимии ҳарбӣ дар шаҳри душанбе буда самти фаъолияти он омода намудани кадрҳои баландихтисос барои ҷузу томҳои сохторҳои қудратии мамлакат мебошад. таълимгирандагони ин даргоҳ метавонанд бо хатми ин муассиса ва идома додани таҳсил ҳамчун афсари низомӣ дар соҳаи ҳарбӣ фаъолият намуда муҳофизи марзу бум ва пойдории сулҳу суботи меҳан гарданд. маврид ба зикр аст ки масъулин ва кормандони муассисаи давлатии мактаби бачагонаи санъат ба номи Муҳиддин Аминзодаи шаҳри Душанбе ҳамасола дар доираи таҷлили сазовори рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири шод гардонидани таълимгирандагони ин муассисаи таълимӣ чунин чорабиниҳои рангини фарҳангиро доир менамояд. рӯзҳои охир боришоти беис ва зиёди барф ҳаракати воситаҳои нақлиётро дар ағбаҳо ва минтақаҳои мушкилгузари роҳҳои автомобилгарди қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон мушкил гардонид. тибқи пешгӯиҳои агентии обу ҳавошиносӣ чунин боришот якчанд рӯзи дигар идома меёбад. бо ҳамин мақсад роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби кормандони масъули раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дар роҳи автомобилгарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ гурӯҳи корӣ ташкил намуд ки мақсад аз он таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ ҳамзамон дар ҳамбастагӣ бо филиали ширкати Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои марбута ҳамкории зичро ба роҳ мондан мебошад. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. танҳо дар рӯзи 16 феврал дар масири мошингарди Душанбе Чаноқ аниқтараш дар минтақаи Варзоб аз километри 42 то 73 роҳ ки аз офатҳои табиӣ бештар осебпазир мебошад 84 тармаи хурду калон фаромадааст. бо ин сабаб ҳоло роҳи мошингарди Душанбе Чаноқ муваққатан баста буда кормандони филиали ширкати Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш намуда истодаанд ки тармаҳои фаромадаро пурра тоза кунанд. айни замон мо дар километри 57-уми роҳи автомобилгарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ қарор дорем. боришоти барфи зиёди рӯзҳои охир ҳаракати ҳама гуна воситаи нақлиётро мушкил гардонид. аз ин лиҳоз бо супориши роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби шахсони масъули раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ гурӯҳи корӣ ташкил карда шуда дар ҳамбастагӣ бо ширкати IRS ва дигар ниҳодҳои марбута кору фаъолият намуда истодаанд. аз километри 47 то километри 73 роҳи мазкур зиёда аз 47 адад фаромадони тармаҳои хурду калон ба қайд гирифта шудааст. ҳоло ҳама техника ва механизмҳои ширкат машғули коранд ва барои аз барф тоза кардани роҳ фаъолият намуда истодаанд. тозакунии роҳ ва бартарафсозии тармаҳо ба таври шабонарӯзӣ идома дорад. дар минтақаи Варзоб ҳоло дар қитъаҳои алоҳидаи роҳ зиёда аз 50 техникаю механизми филиали ширкат барои бартарафсозии офатҳои табиӣ аз ҷумла тоза намудани тарма сафарбар карда шудаанд. дар минтақаи зарафшони роҳи Душанбе Чаноқ низ фаромадани тармаҳо идома дорад. тадбирандешиҳои саривақтии кормандони филиали ширкат ба он хотир аст ки дар масири Душанбе Чаноқ саривақт ҳаракати воситаҳои нақлиёт таъмин карда шавад ва дар ин рӯзҳо ронандагону мусофирон ба мушкилӣ рӯбарӯ нашаванд. гуфта шуд ки дар рӯзҳои гузашта низ бинобар борони беис ва бо сабаби гармшавии ҳаво дар роҳи Душанбе Чаноқ садҳо тармаи хурду калон фаромад ва онро кормандони намояндагони филиали ширкат дар минтақаи Варзоб бо истифода аз техникаю механизми зарурӣ саривақт тоза намуданд. ба таъкиди масъулини филиали ширкат дар масир ҳамоно хатари фаромадани тарма бештар аст. ин ҳолат ки асосан дар километрҳои 42-73 ба назар мерасад
масъулияти кормандони филиали ширкатро бештар намуда боиси муваққатан маҳдуд гардидани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ин масир гардидааст. дар робита ба вазъияти пешомада масъулини ширкат ва нозирони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид мекунанд ки дар ҳолати зарурӣ хусусан дар вақти бориши барфу борон ва бештар шудани хатари тармафароӣ муваққатан маҳдуд намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар навбати аввал ба бехатарии ронандагону мусофирон рабт дорад. аз ин рӯ то аз байн рафтани хавфу хатар ва кушодашавии роҳ без зарурият ба сафар набароянд. аз ин лиҳоз роҳбарати раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз тамоми шаҳрвандон ва иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ эҳтиромона хоҳиш менамояд ки дар ин рӯзҳо без зарурият ба роҳ набароянд. аммо ҳастанд ронандагоне ки сарфи назар аз огаҳии ниҳодҳои дахлдор ба сафар мебароянд ва ҷони худу мусофиронро дар хатар мегузоранд. мавриди зикр аст ки барои бартараф намудани ҳолати пешомада тамоми иқтидору имконоти филиали ширкат мавриди истифода қарор дорад. хусусан дар ин шабрӯз ки дар минтақаҳои кӯҳии роҳи душанбе чаноқ бориши барф ва фаромадани тармаҳо идома дорад, фаъолияти кормандон шабонарӯзӣ аст. масъулон мегӯянд филиали ширкат барои иҷрои вазифаҳои худ вобаста ба нигоҳдории роҳи душанбе чаноқ пурра тавонманд аст ва ронандагону мусофирон пеш аз оне ки ба сафар мебароянд бояд доир ба ҳолати роҳ маълумоти муътамад гирифта сипас ба сафар бароянд. бори дигар хотиррасон мешавем ки дар роҳи душанбе чаноқ бо сабаби фаромадани тармаҳои зиёд ҳаракати воситаҳои нақлиёт муваққатан маҳдуд карда шудааст. бо мақсади шарҳу тавзеҳи бандҳои махсуси паёми пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати тарғиби тарзи ҳаёти солим, пешгирии содиркунии амалу кирдорҳои номатлуб аз ҷониби ҷавонону ноболиғон ва баррасии роҳҳои ба илму дониш раҳнаму сохтани ин қишри ояндасози ҷомеа дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо иштироки роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумии ноҳия, раисони шаҳраку маҳаллаҳо ва фаъолони ноҳия мулоқоти судманд доир гардид. дар вохӯри навбате ки дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо иштироки роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ, раисони шаҳраку маҳаллаҳо ва фаъолони ноҳия доир гардид, масъулини вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти раёсати огоҳонӣ ва пешгирии вайронкунии миёни ҷавонон ва ноболиғони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти гурӯҳи ҷавонони авангард, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва ҳамзамон намояндагони шуъбаи маърифи ноҳия ширкат намуданд. зимни суханронии хеш ҳозирин таъкид намуданд ки пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни ироаи паёми навбатии хеш ба масъалаи тарбияи ватандӯстӣ ва ба илму донишҳои замонавӣ фаро гирифтани ҷавонон таъкидҳои махсус намуда, масъулини сохторҳои давлатиро муаззаф сохтанд то барои илмомӯзии наврасон тамоми чораҳои заруриро роҳандозӣ намоянд. ба иттилои ширкатдорони ин мулоқот, гарчанде аз қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд чандин сол сипарӣ гардида бошад ҳам, ҳанӯз аз ҷониби баъзе аз волидайн бемасъулиятӣ ба чашм мерасад. ин аст ки ҳанӯз сар задани муноқишаҳои гурӯҳӣ миёни наврасон, содир намудани ҷиноятҳои дуздиву ғоратгарӣ, бо худ гардондани яроқи сард, махсуанкорд ва шабгардиву ба амалҳои ношоям даст задани наврасон реҳшакан нагардида боиси ташвиш гардидааст. дар ин замина таъкид гардид ки бояд ҳамагон дастаҷамона дар тарбияи наврасон саҳми арзандаи худро гузорем. дар идома дигар иштирокдорон қайд намуданд ки тарбияи насли наврас аз оила оғоз гардида дар муассисаҳои таълимӣ рушд такоммул меёбад. волидайн бештар банди ташвишҳои рӯзгордорӣ гашта ба кӯдакони худ ва рафтору кирдори онҳо кам таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд ва аксаран кӯдаконро камтар назорат мекунанд. гурӯҳи дигари волидайн тарбияи кӯдакро вазифаи махсуси мактабу омӯзгорон медонанд, вале мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки бештар беназоратию ҷинояткорӣ миёни ноболиғон берун аз соатҳои дарсӣ рух медиҳанд. дар қисмати дигари мулоқоти мазкур миёни ширкатдорону маърузачиён саволу ҷавоб ва пешниҳодҳои муфид сурат гирифт. бо ибтикори раёсати кору бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе вохӯрии масъулини соҳа бо хонандагон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 ноҳияи Фирдавсӣ зери унвони таҳсилот барои ҳама баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо.
бо мақсади тарбияи насли навраз дар рӯҳияи инсондӯстиву хештаншиносӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ, пешгирии ҷинояткорӣ, бегонапарастӣ, ҷалби духтарон ба таҳсил ва касбомӯзӣ, раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дигари шаҳрӣ пайваста тадбирҳои маърифатиро ташкилу роҳандозӣ менамояд. чорабинии навбатии зери унвони таҳсилот барои ҳама дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 баргузор гардид. зимни баромади масъулини раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе гуфта шуд ки солҳои охир ҷиҳати боло бурдани сатҳи зиндагии аҳолӣ, таъмини ҳаёти саодатмандонаву осудаи ҳар хонадони мамлакат, махсусан баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа, эҳтирому арҷгузорӣ ва ҳифзи ҳуқуқҳои онҳо аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои зиёд амалӣ гардидааст. бо мақсади таъмини иштироки ҳарчи бештари занон дар ҳаёти ҷамъиятиву сиёсӣ, иҷтимоиву фарҳангӣ ва идоракунии давлат, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон то ба имрӯз чандин санадҳои меъёриву ҳуқуқиро қабул намуд ки онҳо барои баланд бардоштани мақом ва манзалати зан дар бунёди ҷомеаи демократӣ нақши муҳим мебозанд. тавре гуфта шуд, бояд занон дар ҳифзу гиромидошти фарҳанги миллӣ саҳми назаррас дошта бошанд. ҳамзамон таъкид рафт ки бо мақсади беҳтар намудани шароити таълиму тарбият дар пойтахт давоми солҳои охир шумораи зиёди муассисаҳои мактабиву томактабӣ бунёд шудаанд ки онҳо дорои имкониятҳои муосири таълим мебошанд. ҳамасола 21 феврал дар тамоми дунё рӯзи байналмилалии забони модарӣ ҷашн гирифта мешавад. бахшида ба ин сана бо ибтикори Кумитаи забон ва истлоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони забони модарӣ сарчашмаи худшиносӣ ва маънавиёти миллӣ ҳамоиши илми амалӣ баргузор гардид. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. забони давлатӣ имрӯз дар марҳилаи рушд қарор дорад ва ҳар фарди ҷомеаро зарур аст ки нафосати забони модариро риоя карда онро аз олудашавӣ ҳифз намояд. қоида ва имлои забони тоҷикиро на танҳо омӯзгорону аҳли илм, балки ҳар як шаҳрванд бояд риоя кунад ва дар қатори дигар арзишҳои умумимиллӣ ҳамаҷониба ҳифз намояд. ин матлаб зимни суханронии раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Олимҷон Муҳаммадҷонзода дар ҷамъомаде ки бахшида ба рӯзи байналмилалии забони модарӣ дар ин даргоҳи илм баргузор шуд баён гардид. зикр шуд ки ҳамасола кумита дар ин рӯз бо иштироки намояндагони ақалиятҳои гуногуни миллӣ ва забонии муқими Тоҷикистон дар арафаи ин ҷашн мулоқот баргузор менамояд ва ҳадаф аз баргузории ин нишастҳо низ тақвияти робитаҳо дар ҳифз, густариш ва гиромидошти забони модарӣ мебошад. вазифаи аз ҳама муҳими мо имрӯз бояд анами забони давлатиро бо ҳамин шевоияш нигоҳ дорем ва ба насли оянда ба мерос гузорем ва нагузорем ки ҳамун калимаҳои бегона ба забони тоҷикии мо ворид гарданд ба мавриду бемаврид. бояд кӯшиш кунем ки ҳамин забони давлатии мо тоза бошад. забони модарии мо по ба пои истиқлоли ватан ба давраи сифатан нави рушду густариш дохил шуда истодааст. ин ҳолатро бо андешидани иқдомоти нав дар ҷодаи рушди минбаъда ва ҳамоҳангсозии инкишофи забони модарӣ бо раванди ҷаҳонишавии иттилооту захираҳои иттилоотӣ водор месозад. мо бояд дар чунин шароит саъю кӯшиш намоем то рисолати забони модарии худро ҳифз намуда ҷараёни тарғибу густаришу инкишофи онро таъмин намоем. иброз гардид дар ҳамоиш. дар ин ҷо масъалаҳои мубрам аз қабили рушду густариш ва ё ҳифзу ҳимояи забонҳои модарӣ аз ҷумла забони тоҷикӣ ки забони давлатии ҷумҳурии соҳиби истиқлоли мо маҳсуб меёбад, ҳамзамон забонҳои кӯҳанбунёду таърихи дароздоштаи аҷдодии мо ҳифзу ҳимоя мегардад ва ғамхориҳо ба роҳи минбаъда рушду густариши ин забонҳо зоҳир карда мешавад. дар кори ҳамоиш аз ҷониби олимону забоншиносон ва устодони донишгоҳу донишкадаҳои кишвар беш аз 30 маърузаи илмӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҳамаи он тавсияҳу пешниҳодҳое ки аз мушкилоту ҳалли масоили марбут ба забони модарӣ дар ҳамоиш мавриди муҳокима қарор гирифтанд. кумита тасмим гирифт ки баҳри амалишавии масъалаҳои ҳалталаб назорати ҷиддиро ба роҳ монад.
бинандагони гиромӣ, дар охири барнома мутаваҷҷеҳ бошед ба як эълон. муассисаи давлатии телевизиони Душанбе бо мақсади дарёфти мутахассисони соҳиб таҷриба ва болои қад озмун эълон менамояд. Озмун барои ишғоли вазифаҳои зерин гузаронида мешавад: муҳаррир ва коргардони идораи барномаҳои сиёсӣ ва таҳлилӣ, муҳаррир ва коргардони идораи фарҳангӣ ва барномаҳои мусиқӣ, муҳаррир, натоқ ва коргардони идораи барномаҳои иттилоотӣ, сардори баҳси студияи марказӣ, тасвирбардори шуъбаи наворбардорони синемо ва телевизион, равшангари шуъбаи таъмини барқ ва рӯшноидиҳӣ, дизайнер ва пардозгари шуъбаи танзимгарӣ ва дизайн, масъули бойгонӣ, ронандаи шуъбаи нақлиёт ва хоҷагидорӣ, талаботи асосии таҳсилоти олӣ, дониши хуби соҳавӣ, собиқаи на камтар аз 2 солаи корӣ, донистани забонҳои тоҷикӣ ва русӣ ҳатмӣ мебошад. Ба забони англисӣ ва дигар забонҳои хориҷӣ бартарӣ дода мешавад. Талаботи асосӣ барои ронанда: доштани собиқаи корӣ на камтар аз 3 солаи ронандагӣ ва дараҷаи ронандагии B3. муҳлати қабули ҳуҷҷатҳо то 1 марти соли 2023. Довталабон метавонанд ҳуҷҷатҳои худро ба муассисаи давлатии телевизиони Душанбе воқеъ дар суроғаи шаҳри Душанбе, хиёбони Рӯдаки 18 пешниҳод намоянд. довталабони беҳтарин барои суҳбати касбӣ даъват карда мешаванд. барои иттилои бештар бо телефонҳои 223 0347 ва 985 10 93 85, инчунин тариқи почтаи электронии info рамзи интернетии Душанбе tv.tg дар тамос шавед. тамошобинони гиромӣ, бо нашри ин матлаб расидем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. хайр, саломат бошед.